Занак, и толори мебели Акрам, бениҳоят зур, поёншам зур, болошам зур, баъд качественный буда, зур буда, хатанда зур. Бале, бале, мардакҷон, инро бин, чӣ хел зебо. Ҳақиқат зебо, зебо, зебо. Материалашам ҳам нағз. Занак, ту ҳам фақат интихоб кун, тамом. Интихоб кун, ту дига парво накун, ман худам мегӯм, мегирам, рост меорам хона. Ту нархшдам парво накун умуман. Ту фақат интихоб кун, интихоб кун. Инҷа бо интихобҳои васеъ дорад, биё, интихоб кун фақат. Мардакҷон, як дақиқа, ба ман хонаи калон аз ин мактуб шуд. Хонаи калон да? Бале. Шуд, тамом, парво накун. Парво накун. Мо чӣ қадар оилаи хушбахт ҳастем. Хушбахтем, хушбахтем. Тасаввур намекардам, ки ба ин дараҷаҳо. Бошам хушбо, ҳа? Мардак. Самандарҷон, чӣ бачо, чанд сози тинҷи, коро хуб аст? Ҳама тарафа тинҷ? Ту медонӣ, ки мардак бояд лағз дошта бошад. Ва бача ту қарз гуфтӣ, пул гуфтӣ, ва бача додем, ва бача чӣ хеле. Қарз дагем. Ман ӯ пула бахшидим, Аллоҳ акбар, бахшидим пула тамом дига. Бача чӣ хеле пула бахшид? Ту ай ман қарз дорӣ, ту ай ман пул гирифтӣ, а бача ту мазоқ мекунӣ. Бародар, ту ай ман қарз дорӣ, чӣ хеле бахшиди қарз, ту ҳам пула намеёрӣ охи дига. Як дақиқа занак ҷон, мардак Самандарҷон, ай ман ту дар пеш занак мехоҳам нарам, худ шарманда ки. Охи ту мегӯӣ ман пул надорам, пул надорам. Ту медонӣ, ки дар куҷо гаштаеста? Иҷо медонӣ, ки толори мебери Акрам, медонӣ, инҷа ҳар кас ода омадан наметавонад. Э бача, ман фаҳмидим, охи иҷа ту фикр накун, ки ман мебел хари омадам. О занам амҷада полшо, ман пеши занам омадам, полшо ка иҷада занам э. Оилаи шумо дар ҷа полшо ам кора бибин охи. Хафат кун, бародари ман мешавад. Ман нахуд одами қарздор бояд чӣ мегӯяд, хока бероғам бахар, одами қарздор хока бероғам бояд. Мефаҳмиву ранги намефаҳмидагио метавӣ. Хай, хай, мехарам, худам ҳал мекунам. Тавба кардам, худоӣ, солу замоне мешида, ки и хеле полшака ка мебинем, ки ба ин сара либос.